салом, хабарҳои муҳими радиои Озодиро аз рӯзи ҷумъа 18 апрел тақдим мекунем. 3 сокини ноҳияи Панҷакент баъди 10 моҳи зиндон дар Узбакистон озод ва ба Тоҷикистон баргаштанд. Мардон Буриеви 75 сола ва ҳамсояҳои ҷавонтараш Исрофил Билолов ва Шоҳрух Қосимов дар мардшиканӣ муттаҳам шуда ба чанд соли зиндон маҳкум ва дар пайи ҳукми авф озод шуданд. дар ин бора худи Мардон Буриев дар суҳбат бо Озодӣ баъди расиданаш ба Панҷакент хабар дод. من به 7 سال دا بود. آدمای دیگه به 6 سال دا بود. سلیمان به 17 سال دا بود. انا سلیمان موند یگان نه زده است نه کوفته است. انا اوقاتای نل هر اوقات داد. дар як ҳодисаи моҳи июли соли 2013 5 сокини деҳаи фаро боздошт ва ба зиндонҳои Қаршиву Тошкент интиқол ёфтанд. аввал шуда баъди он ҳодиса дар моҳи сентябр Манучеҳр набераи навраси Мардон Буриев озод шуд. Сулаймон Буриев писари ин пирамард бо ҳукми 17 соли зиндон дар Узбакистон мемонад. Маҳмудҷон Собиров бо як қарори ҳукумати Тоҷикистон аз вазифаи муовини аввали вазири корҳои хориҷии кишвар озод шуд ва сафири Тоҷикистон дар Туркманистон таъин гардид. то имрӯз дар ин вазифа Абдураҳим Ашур кор мекард. Собирови 63 сола дар гузашта дар вазифаҳои сафири Тоҷикистон дар Қирғизистон ва муовини вазири хориҷӣ кор кардааст. ҳанӯз маълум нест ки дар вазифаи муовини аввали вазир чӣ касеро таъин мекунанд. дар пайи интихоботи президентии соли 2013 дар сохторҳои вазорати хориҷаи Тоҷикистон ба тадриҷ тағйироти кадрӣ ҷараён гирифт ва аз ҷумла вазири корҳои хориҷӣ Сироҷиддин Аслов таъин шуд. додгоҳи шаҳри Турсунзода як мақомдори корхонаи тавлиди алюминийи талкоро бо ҷурми қаллобӣ 8 сол маҳкум ба зиндон кард. додгоҳ муайян кардааст ки раҳбари яке аз сехҳои корхона Ҷамшед Назаров давоми чандин сол бо ваъдаи кумак ба дарёфти манзил $66,000  12 корманди талкоро аз худ кардааст. яке аз ҷабрдидаҳо мегӯяд ки Назаров $9,500 ӯро бо ваъдаи таъмини як хонаи 3 ҳуҷрагӣ гирифта ба ваъда вафо накард. ман ҳамихи кашолакаро овар ба як рӯз фаҳмидем ки коррупсия қибда аст. бо ҳавоям соат 11 шаб телефон кард ки шумо хавос нашавед, ин як вай нофаҳмӣ шуду вай шуд. баъд фаҳмид ки вай барои ҳамин ба даст ғалдагӣ будааст вай кати. бана ҳамихир бар рӯшҳо шуд ки 20 кас одам ҳамин барда. барои ба даст овардани пасандозҳои худ аз дасти маҳкум шуда қурбониҳои қаллобӣ ба додгоҳи олӣ муроҷиат карданд. ба хотири кумаки молӣ ба Шаҳбол Мирзоев, сарбози маъюб шудаи нирӯҳои марзбонӣ дар агроинвестбонк ки душанбе суратҳисоби махсус боз шудааст. ёдовар мешавем ки барои амалиёти сутунмуҳраи шикастаи сарбоз 64,000 евро лозим аст. дар як навори видеои масъули агроинвестбонк омода шуд роҳи ироаи кумакҳои пулиро ба суратҳисоби Шаҳбол Мирзоев шарҳ диҳад. барои интиқол додани маблағ ба суратҳисобе ки мо барои Мирзоев Шаҳбол Нумонович суратҳисоб кушодем, ҳамчун суратҳисоби кортӣ ҳисобида мешавад, дар поёнтар нишон дода шудааст. хоб бо сомонӣ агар пардохт намоянд баз тариқи якум ҷадвале ки нишон дода шудааст ва бо рубли русӣ дуюм ҷадвал, бо доллари амрико бошад сеюм ҷадвал ва бо евро бошад ҷадвали чорум ба назар гирифта шудааст. рақами суратҳисоби бонкии Шаҳбол Мирзоев дар сайти интернетии радиои Озодӣ ҳам ба забонҳои тоҷикиву русӣ дастрас аст. барои тамошои шакли комили ин навори видеоӣ саре бизанед ба сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ, фейсбук, твиттер, ютуб ва ҳам замимаи телефони ҳамроҳи худ.